иштирок дар идҳои ғайриисломӣ. ид маҷмӯи эътиқодҳо ва меъёрҳоест, ки аз ҷаҳонбинии мардум бармеояд. намунаи дурустии ҷаҳонбинӣ ва қонунҳо ислом мебошад. ид зуҳуроти шакли муайяни рафтор аст. амали инсон дар ид бо муқаррарот ва қонунҳое, ки аз ҷаҳонбинии ӯ бармеоянд, зич алоқаманд аст. ҳар як миллат идҳои худро дорад, ки ин ӯро аз дигарон фарқ мекунад. чунон ки гуфтем, ид як тарзи муайяни рафтор ва аз ин рӯ маданиятро ифода мекунад. маданият дар навбати худ маҷмуаи мафҳумҳои ҷаҳонбинӣ аст, ки ба дастовардҳои умуми башарӣ, тамаддуни умумӣ, ки моро ба он бовар кунонданӣ мешаванд, то ки моро гумроҳ кунанд ва маҷбур кунанд, ки ба истилоҳ маданияти умуми ҷаҳониро қабул кунем, рабте надорад. ҳақиқат ин аст, ки дастовардҳои инсонӣ ва тамаддун шаклҳои моддӣ мебошанд, ки дар ҳаёт истифода мешаванд. тамаддун моликияти умумии инсонист ва ба як миллати муайян тааллуқ надорад. масалан, ба объекти тамаддун мошин ва дигар дастгоҳҳои шаклу ранг ва андозаҳои гуногун аз қабили дастгоҳҳои тиббию барқӣ, компютерҳо, телефонҳо ва ғайра дохил мебошад. дар ин маврид сухан дар бораи он меравад, ки объектҳои тамаддун натиҷаи дастовардҳои илм мебошанд. аммо агар объекти тамаддун натиҷаи ҷаҳонбинӣ бошад, пас он ба миллати муайян тааллуқ дорад. масалан, ҳарчанд либос як шакли моддии тамаддун аст, аммо ислом доираи либоспӯшии занонро муайян карда, аз ташбеҳи занони кофир, ки бо узвҳои кушодаи бадан мегарданд, манъ кардааст. зеро онҳо мафҳуми озодии шахсро, ки аз ҷаҳонбинии ғарб бармеояд, пазируфтаанд. маданият бар рӯи ҷаҳонбинӣ бунёд мешавад ва ҳар миллат ҷаҳонбинии худро дорад. агар дар ислом меъёри амал он чизест, ки офаридгор ҳалол ва ҳаром кардааст, пас дар маданияти ғарб ин меъёр фоидаест, ки ба даст оварда мешавад. агар дар ислом хушбахтиро ба даст овардани ризогии Аллоҳ тавассути риояи амру наҳиҳои ӯ дониста шавад, дар маданияти ғарб бошад, хушбахтӣ ба ҳадди зиёд аз лаззатҳо истифода бурдан, гедонизм яъне ишратпарастӣ дониста мешавад. аз ин ҷо мебинем, ки маданияти исломӣ аз маданияти ғарбӣ комилан фарқ мекунад ва идҳои исломии марбут ба ҷаҳонбинии исломӣ аз идҳои ғарбии марбут ба ҷаҳонбинии ғарбӣ комилан фарқ мекунанд. манъ шудани ҳамаи намуди идҳои ғайриисломӣ дар дини ислом муқаррар шудааст ва он дар матнҳои ҳадиси шариф возеҳу равшан баён карда шудааст, ки мусалмононро бо ҷашнгирии ду ид муқайяд менамояд: иди фитр ва иди қурбон. расули худо саллаллоҳу алайҳи васаллам фармудаанд: дар ҳақиқат Аллоҳ идҳои гузаштаи шуморо ба ду иди беҳтар аз онҳо иваз кард: иди қурбон ва иди фитр. ривояти Аҳмад. дар ислом ҳукм нисбати амал ва ҳукм нисбати ашё аз якдигар фарқ мекунад. дар ҳақиқат нисбати ашё қоидаи зерин истифода бурда мешавад: ал-аслу фил ашё ал-ибаҳа. дар асл ҳамаи ашё мубоҳ мебошад. ин маънои онро дорад, ки агар ашё дар матнҳои муқаддас маън нашуда бошад, ҳукми мубоҳро мегирад. вале нисбати амал бошад, қоидаи дигаре истифода бурда мешавад: ал-аслу фил афъал ат-тақид би ҳукми шаръӣ. асл дар амал бо қонунҳои шариат муқайяд шудан аст. ин маънои онро дорад, ки ҳамаи амалҳо барои қонунӣ гардидан ба матнҳои шариат эҳтиёҷ доранд. ҳамин тавр иди соли нав дар ояту ҳадисҳо қайд нашудааст ва ҷашнгирии он бо туфайли ду иди муқайяд шуда, иди фитр ва иди қурбон манъ мебошад. ин ҳукм ба идҳои дигари ғайриисломӣ низ тааллуқ дорад. тавре зикр гардид, ид маҷмӯи эътиқодҳо ва меъёрҳоест, ки аз ҷаҳонбинӣ бармеояд. онҳо метавонанд хурсандӣ, табрикот, либоси нав, намоз, зиёрат, мулоқот ва қурбониҳо бошанд. аз ин рӯ дар идҳои кофирон бо зиёрати маъбадҳои онҳо, табрик кардан, ҳамроҳ шудан ба ҷашнҳои онҳо ва табодули тӯҳфаҳо бо онҳо ширкат кардан комилан ҷоиз нест, зеро идҳои онҳо бар асоси куфр бунёд шудааст. ҳеҷ тааҷҷубовар нест, ки кофирон идҳои худро аз қабили соли нав ва ё идҳоеро, ки ба даврони пеш аз ислом бармегарданд, мисли ҷашни динии зардуштӣ чун Наврӯз ҷашн мегиранд. ҳамаи ин идҳо ба эътиқод ва дидгоҳи кофирон иртибот доранд.
доранд ва бо гуноҳҳои сершумор баргузор мешаванд. Аммо тааҷҷубовараш он аст ки иддаи аз мусалмонон ба ин гуна чорабиниҳо ҳамроҳ мешаванд, бо хурсандӣ табодули тӯҳфаҳо мекунанд, бо хоҳиши бо фароғат гузарондани ин рӯзҳои идона ба истироҳат мебароянд. Чӣ гуна шахсе ки ба Аллоҳ ҳамчун парвардигор, ба ислом ҳамчун дин ва ба Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҳамчун паёмбар имон дорад, чӣ тавр ин гуна мусалмон метавонад идҳои ғайриисломӣ ва бутпарастиро ҷашн гирад? пеш аз вайрон шудани хилофат ки мусалмононро аз ҷиҳати сиёсӣ муттаҳид мекард, мусалмонон ҳеҷ гоҳ дар ҷашнҳои кофирон ширкат намекарданд. мо ҳамаи инро то ба давлатчаҳои хурди миллӣ тақсим шудан, то таназзули фикрӣ ва дар натиҷаи он таназзули рафтору кирдор ҷашн намегирифтем. мусалмонон шуъури сиёсиро аз даст доданд, ба ҷуз як қисми онҳо. онҳо ба ғояҳои дунявият ғарқ шуданд ва душманон пас аз он ки режимҳои золим тарзи ҳаёти ғарбиро бар мусалмонон татбиқ карданд, дӯст шуданд. тааҷҷубовар нест ки ҳокимони кишварҳои халиҷи форс миллиардҳо долларро барои идҳои кофирон сарф мекунанд, зеро онҳоро нерӯҳои ғарбӣ ба сари қудрат овардаанд ва онҳоро то ҳанӯз ҳимоят мекунанд. аз ин таназзул ва ташбеҳ шудан ба кофирон мусалмононро танҳо имом наҷот медиҳад ки уммати исломиро аз душман ҳифз мекунад. ӯ халифаи мусалмонон мешавад ки ба ӯ байъат медиҳанд ва аз ӯ паймон мегиранд ки бо шариати Аллоҳ ҳукм мекунад ва то каломи Аллоҳ олӣ шудан бо кофирон ҷанг мекунад. Аллоҳи мутаол мефармояд: иннаҳум яравнаҳу баъида ва нароҳу қариба. албатта онҳо он рӯзро дур мебинанд ва мо наздикаш мебинем. тамошобинони гиромӣ, агар хоҳед ки наворҳои мо зуд ва бардавом бароянд, пас зер кардани тугмачаи лайкро фаромӯш накунед. албатта дар шабакаи мо обуна шавед ва видеоҳои моро ба дигарон бирасонед, зеро расонанда мисли амалкунанда соҳиби мукофот мегардад.